дар солҳои қаблӣ тавре медонед дар курси лигаи чемпионҳои осиё миёни бошгоҳи футзалӣ сурат мегирифт. ба наздики назои хабарҳо он бояд эҳё шавад ва дар ҷарони он иштироки қаҳрамони Тоҷикистон ҳам дар назар ҳаст. фишурдаи лаҳзаҳои беҳтаринро барои мо пешниҳод мекунанд. биёед ба он таваҷҷӯҳ мекунем, баъдан боз гузоришро идома медиҳем, зеро дар пеш моро маросими ҷоизасупорӣ ҳам интизор аст.